هذه أنا المحجبة لطيفة محببة هذه أنا كما ترى. салому алейкум тамошобинони азиз. имрӯз як рӯзи истироҳати кӯдако дар хона Мустафо беҳад хоҳиш кард ки борш кунам. Чиққа борша нағзидай анаку борш тайёр мекунем. гӯшти стағондор андохтагим ҳоси хафакоша мегирем, зедбахша бо тайёр мекунем. ба хоҳиши ҳамаи шумо тамошобино имрӯз видео полностью уборка, пухтупаз, тозагӣ, кадоме ки пасудако шуштагӣ нест имрӯз ҳамроҳи ма пасуда мешава, авқот кадагӣ нест авқот мекуна, бигем ки пухтупаз мекуна. полни чиста занаки хона имрӯз. апавхарои азиз беҳад бисёр пурсидем ки сайда киртоата айкиҷо мегирӣ. ба наздикӣ як видео кардагӣ будам. инам параи видеода мемонам видеома киртоҳое ки кушоди дарозан айнами бародарама заказ кардам. И боро ҳамаш ай мисран. Ай миср заказ кардагӣ будам. Даже либосои ҳаҷмама ай ҳамиё заказ карда будам. беҳад вибр калонай дар ютуб канал надоштан. ютуб канали худшона кушодагиян. мигем ки бо боварӣ калон гарантияш хати шумо метонен ки заказ кунен. айнои ма бобуген шумо да скидка мекунан. доставка ай Египт ай 5 то 7 рӯза мераса. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепулай бо нархҳои арзон. вибр бесконечни калонай. ҳози ма дар иҷа камакаки видеошуна мемонам. силкаи телеграм, ютуб канал, силкаи ватсап ҳамаша дар якум комментария. аз як репит мекунам. обязательно дуроен чизои даркоритона заказ кунен. рақамҳое ки дар рӯи экранай ватсап шуна через ватсап шумо метавонед ки заказои худтона бикунен. баъд бо специални телеграмшон дар канал доранд ки одамое ки гирифтагиян мненияҳои худшона, фикри ақидаҳои худшона. ҳатто ма 4 формае ки амиё харидам. беҳад даволим. ҳазор раҳмати аллоҳ. агар ҳамин бародар видеои маро тамошо кунад беҳад мада маҳқулай формошон. иншоаллоҳ ба наздикӣ бо сафари хонаи худо дорум. ҳамроҳи фарзандом бо ай ҳамиё ма заказ мекунам. бо шумо шоҳид мешавед, мебинед. обязательно дар сайтҳошон подписатсия кунен. дар группашон дуроен оиди анамин либосҳо саволотуна тиен. ҳама размерора доранд. абая беҳад калонай вибраш. конечно нархҳошон ба худшон зебандаҳай. нархҳои қимат мондагӣ нестанд, барое ки бародари мо беҳад дар шариат сахтанд. видеомона давом метем. ҳамин моментора ман видео кардам ки масалан агар ман худам дар ҳеҷ кор кардан нафора ягон видеои пухтупаза тамошо кунам, ва мегум ва иқа авқоти бамаза кадисте, ман бояд бихезим авқоти бамаза кунам. хай борша ҳама карда метавонад. борш ягон ҷои қиндиш нест ба фикрам. неким дар ҳақиқат борш одама фарбеҳ намекуна. аммо чизое бигем ки ваяй чизҳои сабзавотае ки одамизод фарбеҳ намешава. баъд свикла беҳад хуни одама бигем ки тозаи хушрӯ мекуна, бисёр мекуна. шахсонет ки хунотон камай борш кунен. ирӯз қатима капуста кам гирифтам. вақте ки видеошо тамошо мекунӣ қариби як капуста меандоза. неки ман камака капуст андохтам ки кӯдако намехӯранд гуфта, лекин кӯдакои ман намехӯрдан дар ҳақиқат борш. намедонам борш хӯрак шидиянд ба мара. хай он чизе ки фарзандо талаб мекунанд модаро тайёр мекунанд. шумо чӣ хелен тамошобино, ҳама каса созен хубен. мактабо чӣ хел рафтаистай, фарзандотон чӣ хел хондисиянд. ай мо худо ба шукр ба баҳои 4-5 хондаистиянд. ҳазорон бор шукр мекунам. хулоса якум ма гӯшта ҷӯшондум гирифтам отдельно. баъд дар сковородка пиёза, қатъи сабзӣ, чеснокам ба маза мекуна, лекин ман чеснок надоштам. 2 зубчик чеснокати бирён мекунӣ, хушро бирён мекунӣ. таматам дохт дар видео, лекин ман як видеои ирса тамошо кардам. лекин ман тамат надохтам. гуфтам ки сырхи баъд дар кор нестам. свекла худаш достаточная сырхиш. баъд адринам хомшурбоҳа ки бигем ки гӯшт, капуста меандозӣ, баъд барги лавлови лист меандозӣ, камтарак мурч меандозӣ,
مثلا приправой که شما در خام شوربهاتون استفاده میبرین، من هوایی رو استفاده بردم. بعد در آخر همش آمیخته میکنیم. روزهای آخر به نهایت کامنتاری ها را بسیار میدرام میخوانم، لیکن پوبلیچ نشون نمیکنم. نمیخوام که ایروی یک ویدیوی ما چند کسی دیگه هم دیگرش حقارت کنه، بنویسه، خچه گناهگار کنه. من هیچ که خفایی هم نیستم، برای که باز میگم که وقتی که هم قدر عذاب هم داشتم گپ میزدن، همون مومندم گپای سخت بود. حاضر به نهایت بسیار شدگی، برای که بعضی زنها نمیدونم پیشروی می دیده نمیتونن، به حد گپای قبیح می نیستن. لیکن من تماما رو افتاده نیستم. انشاءالله من ویا را میفهمم وقتی که آدمیزاد زندگی سخت داره، زندگی خوش رو میبینه، مقصد به دلش میگذرونه که چی به ایمه خیلی سخته، ایمه خوش رو نکیم. یک گام زندگی بهترین به عذاب نمیشود. همه آدم موفق میشه که 10 سال در حیات زندگیش عذاب کشته، که تا نمی عذاب نکشی در زندگی، تا بگیم که همه عذاب زندگی تا بر رگ و خون و پیوندات نره و نرسه، آدمیزاد کار مستحکم نمیقپه. من همین خشیدم، همین ترس تنهایی، ترس زندگی، عذاب زندگی مرا همین خیلی کرد که در زندگی مردم کرد. برای همین قم هیچ رو افتاده نشوین. چی روزایی که در حیات زندگی دارین همش گذرنده، همش صبر کننده های. یگام کاری نیست که در زندگی صبر کننده نباشه، همش صبر کننده های. انشالله همش میشود. در میگیم که فاطمه پر گفت انا برش خوردیم و برامدیم، بگیم نماز عصر خواندیم، برامدم. خطی بوده کم نماز عصر ما خونده. بزلیمین گرفتگیم شونه 1200 روبلیه، نوکت نیوده 600 روبل скидка بده، 3060 روبل سپاریدم. اینجا کلونه، پارک کلونه، پیش خونه مونده. میشه که دن رождения اینو اینجا کنی. А пусть сначала покушает. И картошка фри خریدیم شما تماشا بینا، ватные диски بودم. Сладкая вата خریدیم شما. Кушай, Асалджон, а потом бра играть, хорошо? Кушай. Тогда больше я тебе не куплю, если наполовину оставляешь. Водички будешь пить? Как шмуда. Пей. Хорошо. Иди теперь там попрыгай, играйте. Это еще потом покушаешь, хамара подряд кушаешь. Джун. Кушай. تمام تماشابینان در آخر مراجنی کشان خریدم. Какие леденец? Какой леденец? Исходи мороженка. Цвет включила. Клубника со сливками, карамели, посыпкой. Ага. Мороженое, посыпка и шоколадный пундик. Можете мороженое купить? Просто удивил. Можете купить это мороженое 33 гривен. Масхара biz öyle muammiye çıkıyor adam oraya mekanda, ne hoş ne mekanda. Посыпки Можете мороженое можете купить 33 пингвина. ماشین گرم شوه بره تاریک شیده کل ده او چیمان ماشینم چرکینه شدن در کار پلاشت کم اونجا میویم میمونیم میتونیم نمیتونیم خدا میدونه. خلاصه ما آمدیم تماشا بینا. این با یک روز دیگه شای پگه شای بگیم ده پگهش راستی پیش ای تاجیکستان رویم کارگر داشتم در خونم به حد کاری خوش رو داشت. وقتی که من 2 ماه تاجیکستان دا بودم و دیگه جا کار درآمد، من آمدم که وای уже دیگه جا کار میکرد. خیلی چند بار پریگلاگت کردم
рости гап гуфт ки наметонам омада аллакай иҷа кор кадаистам. 3 та коргар гирифтам, ягонташ ба дилам кор накардан. ҳеҷ чишон нагуфтам, просто омадан кор кардана, лекин он коре ки ман мехостам кори мара ба дилам накардан. рости гап ба дига нагирифтам, ба дига сад накни баъдаш худам кор мекардам, ба дига нагирифтам. Ба баъзе подписчикон нависанд ҳа коргар гуфти дорам, коргарот ки ҷо шид вой ма кади дурӯғ гуфти не. ма худо ба шукр мераса зурум ба коргар. ма ай мастигарӣ ма коргар намегирам дар хонам. просто ма успед намекунам. вақти командаи ма калона бо телефон бисёр кор мекунам. баъд ба наздикӣ бо сафар дорам, Москва, Доғистон, Тоҷикистон, наметонам успед карда. ҳамаи ин кора ма успед карда наметонам. баъд асабам вайрон мешава, ҳам кори мақсад давлат, ҳам кори хона успед намекунам. баъд мегӯям ки як рӯз барои худам ай корам вахатноӣ гирифтам, ад души кор кардам. рӯзе ки ма чӣ пухтагӣ будам, бош пухтагӣ будам, и уже пагаҳшай ма пасудора шудестам. ӯ рӯз ма пасуда нашудам, барое ки ганда сахт монда шудам. қати кӯдако рафтем, 4 соат кӯдако дар аму торговый центр бозӣ кардан. дар наздикии хонамон континентай, аму ҷара нав кушодан, ами зимистон кушодан. бисёр одамо пурсидан куҷо, ами пеши хона континента подвал ждавая кушодагиян. 4 соат бозӣ кардан. баъд дига омадем, беҳад монда шудем. рӯзи якшанбе буд, сар даҳаншона шуштум, ҳамхе хоб кардем бигем. баъд айпага саҳараш хестам, хай фотимара садик бурдум ва ира мактаб гусел кардам. ба як бора ҳама рафтум, ба як генерални уборка кардам. клёнка безеб шудаги буд, клёнкара партофтум, устола аз таҳти дил шакидам. ҳами шак тозагӣ чӣ халай айми таҳти дил ҳами одамизод 1000 коргара мегири. он корере ки та худа дар хонат мекунӣ, мақсад ӯ коргарита ба дилит кор намекунад, ки дар ҳақиқат зане ки дар хонаи ма пешай Тоҷикистон равем кор мекард, ганда сахт корош маъқул буд. ана михаил дар иҷа пасудора дидена, пасудора диден, як рӯза пасуда ҳай як лав ҳамаша шуштум, тоза кардам. ба ҳазар и видеои ма ба ҳазрай просто ма скорост мондагиям. чанд соат, 3 соат чум дар кухни будам, 4 соат дар кухни будам. ба полу молу, ба деволошу, ба дрношу, ба ҳама тозагӣ кардам. тозагӣ гараи саломатист. вақте ки тозагӣ намекунӣ, ба оҳиста оҳиста ҳар ҷо ки ҷондор пайдо шудан мегирад, ко ай ҳами рӯи чиркинии одам пайдо мешавад. барои ҳамин қама коргар мегирем ки ҳама вақт хонаи ма тоза боша, ҳама вақт авқоти кӯдакои ма дар вақташ тайёр боша. зурум мераса, агар зурум намерасид, манам намекардам ҳамин кора. зури ма мераса, пули ма мераса ба ҳамун коргар. ана михел тамошобинони азиз, барои шумо тамошои хубро таманно дорам. як музикаи исломӣ мемонам, гӯш кунен, роҳат кунен. шуморо ба баъди видеои ма хезен кухняатона тоза кунен, ба шкафотону ба ҳама тарафа. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. فوق ثيابي الطاهرة كنجمة كجوهرة، فوق ثيابي الطاهرة كنجمة كجوهرة. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة، أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة. رضا الإله غايتي، جنان ربي منيتي،
رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي هذه أنا المحجبة يا طيفة محببة هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى فرض من الرحمن من سالف الأزمان فرض من الرحمن من سالف الأزمان إلى الحجاب يا بنات نرجو الثواب عاقبت خاک شود حسن و جمالی من و تو خوب و بد میگذرد وای به حالی من و تو زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرن ما فقط می‌نگریم بین کشتی زمان همگی هم سفریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم هم دلی نیست دیگر هم زبانی شدگم مهربانی شدگم مهربانی شدگم غیبت و کی نرواست قدردانی شدگم مهربانی شدگم مهربانی شدگم چشم و گوش است ولی همگی کور و کریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرن ما فقط مینگریم قدری هم دیگر را گر بدانیم همه خوش بخوانیم همه خوش بخوانیم همه نامی نیکی از خود گر بمانیم همه جاویدانیم همه جاویدانیم همه مرگ باز است و عقاب همگی مشت پریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرن ما فقط مینگریم بین کشتی زمان همگی هم سفریم چقدر بخبریم چقدر بخبریم اپا و خواهرای عزیز همی موزیکایی که من موندم من به حد همی را بسیار گوش میکنم میدونم موزیکا گوش کردن حرام در اسلام نکیم همی موزیکا خیال میکنم که تربیوی ایده تربیوی برای امقام گوشش میکنم بعدی همی خیلی خدمه مقصد تسکین میتیم ده دلتی میکنم برای که هیچ کم نیستم خداوند همه چی را داده به هر حال آدمیزاد همه وقت در فکر مردنه همه وقت من در فکر مردنم که یکی کی میگذشته باشم چه خیل میگذشته باشم همه وقت بگم که فکر مردن ما میکنم دستم بخیر خدا بشکر به هر وقتی که هم خیلی گپا گاو زنم به حد بسیار زنها می نویسنده برای یوردم در واتساپ رستیکا من همه در پدریت پول تقسیم کرده نمیتونم اپا و خواهرایی که می نویسین من همش مونده نمیتونم من همه آدمایی ده میتونم که زورو میرسه که من بگم که خیلی پول از سری من خیلی نرخته است که من همه ده تقسیم کنم همه ده که زورو میرسه میشیناسم هوایو ده میکنم
برایم бе хафагӣ хафа нашавен. ва ана ҳамине ки ҳозир ман плитама тоза кардам. тамошобино беҳад доға меравона новинка ҳай пушти каструлам шакидам беҳад тозаи хушрӯкат. баъди вай рафтам клёнка хардам ай магазин. баъди вай рафтам магазини фрукти овуши помидори ширинак харидам. чанд қашинем хеле кислородтаи чашм кардам барои мевачева мефурама киро мегум я таймиё بگیرم با برای چسناک ندارم تا برای چسناک گیرم. اینم خیلی کلیونکا گرفتم тамошобинам. خیلی نیژ یکی هوارک ده. امی هم آخرانش بود. سرازو ای همی گرفتم. میگم که آخران شاید دویده کده آمدم یکم پرتافتمش. ابشه کلیونکای نو ده اصلاق تازه هک شکیدم خوش روک. نکی استال چورکنجا محقولای حضیرش دخای همی را همی خمیمانم برای که استال چیقا استالی با قوتی خشروی به حدیبت با قوتی خشروی. روز тамошобино این ایره خریدم. من سالیونی گرفتم برای پروبه. این ای подставка را خریدم. یک تورت گرفتم. کدا картошка берем. کدام با 1 کیلو پیستا خریدم. Что хочешь? Тортик? Сейчас порежу. Я хочу машинку курить. با مزه برای با مزگیش ارزخانه اکم ده خورده بدم. با مزه بود برام گرفتم. Это вкусное. Так ты еще же на прошлый день рождения Мустафа это пробовала. Да, вкусно. Да. Помидор мона грифтом. Да, еще бы как вкусно. Помидоры با مزه. Все. ассалому алейкум. як бор дигар тамошобинони азиз, баъди ин қадар видео тамошо кардан мехоҳам каме дар бораи бизнесам ва дар бораи маҳсулотҳое ки ман заказ кардам имрӯз ай пункт видечи фаберлик маълумотиям. умедворам ки барои ҳама интереснияй, барое ки ҳама чизои дар кории хонае ва шумо медонистем ки ҳаёти ман айчи дигаргун шид. ҳаматон подписчикое ки ай аввал маро тамошо мекунен шоҳиди дигаргуншавии зиндагии ма буден то ҳозира ҳастен. дар ин заказ ман бисёр чизои дар кории хона ман заказ кардам. чизои нами барои ҳаммом, барои стиральная машинам хеле чизам тамом шудагӣ буд. крупни заказ мекунам, баъд 1-2 моҳи дигар заказ намекунам. Да ами хеле ман мекунам. баъд бо клиентом да заказ роӣ мекунам айномам. баъд бо новинкаҳорам буд. ин новинкаҳай гели для душа. артикулуш 23-22 беҳад гели хушрӯай. и дуюмора ай ман заказ мекунам. аҷоибот бӯи фурам дора, рексонашам ҳастай. хоҳишмандое ки ҳамроҳи ман кор кардан мехоҳед, дар ҳамаи видеоҳои ман почти номерои телефони ман ҳаст. фақат занг задан дар кор нест. фақат як смс кунен басанда ҳайма шумо ҷавоб метиҳем. бинен ки 1-2 соат гузашт сайда ҷавоб наметиҳа, обязательно аломати савол роӣ кунен. ҳақорат кардан дар кор нест, асабонӣ шудан дар кор нест. марам бигем ки занакам, марам кӯдак дорам, корубори хона дорам, лекин обязательно ҳар рӯз смсода ҷавоб метиҳам. иш ампулаҳай защита цвета барои мӯи сар, ҳам мӯи сара бақувват мекунад, ҳам шахсое ки мӯи сарошона краска мекунанд цвети мӯи сара намеравонад. инам хеле ябнеча хушро видиш аҷоибот фасон. обязательно ира ман истифода бурда шумо дар результатоша гап мезанам. ё новинкаҳай ай якм бора ман заказ мекунам.
Так, артикулаш 10314. Полотенце барои кухни. Анами симак аҷоибот симакай дидем ку кас деге ки ма дар ҳамин видео сафед кардам ҳамин кати кардам. Инами кати камакак айму мус паста мегирӣ мешаки бовар кунен аҷоиботай тамоман намехрошад. Тамоман просто мулоима каю камтарак жесткия ки так тозаи бад мекунада. Ҳами руған пуға намеравона баъзе посудаҳоя мешуви ку руғанош намерава аи автоматически ҳамаш мерава. Артикул 910434. И полотенца барои доғпоғи рӯи усталай сахтакай чӣ қад тозаи хушрӯ мекуна. Салфетка для кухни аҷоиботай беҳад хушрӯи бадай айма безе пишидаги будам партофтумшона бо навша заказ кардам. Артикул 115-24. ай дута заказ кардам. Да заказам порошок беҳад бисёр заказ кардагим. Вақте ки порошок заказ мекунӣ қати пятноводитель хеле қошуқчаҳо масалан иёам добавить мешаванд ки барои истифода бурдани порошоку пятноводитель машина андохтан. Баъд салфетка барои доғҳои либосҳо барои сумкачаам заказ кардам. Тамом шудаги буд, ҳамаш тамом шудаги буд. Бо туе ки гузашта буд дар хонам занака омада буданд, ҳам хелиҳо чизо ҳамаро гирифтанд. Рости гап си даркорӣ айда барои асобина шахсое ки кӯдаки майда доранд. Любой нами курка чизи киртаи сафеда чи кофе мехӯре ё ки ягон кӯдак ширини шоколад мехӯра 20 дона дорад дар таркибаш. Меша ки полностью доғпоға автоматически меравона. Бо даже дар таркибаш ягон спирт ягон чӣ надора. Эмблемаи халал задагие ки масалан либоси шумо бенамоз намешава. Артикулаш 30552. барои заказ шумо метавонед ки инчунин дар ватсапи ман муроҷиат кунед. Ман группаи клиентский чат дорам ки маҳсулотое ки ман худам истифода мебарам результатоша дар группаи клиентский чатам мепартом. Метавонед ки заказ кунед. Барои клиентҳои постоянни обязательно подаркаҳо ҳаст. И заказай аима постоянно клиент дорам. Спрей зашита барои либос барои патинка зашита мекунад. доғпоғ намемонад. Беҳад хушрӯй. Для гладкой кожи, так замч, велюра, так хулоса инами патинкое ки тряпичниянку барои ҳами хелиҳое. Артикулаш и заказа и барои худам нест. Артикулаш 114-33. Так бо ҳаст также барои бӯи патинкара гирифтан ки баъзе ҳами одамое ҳастанд ки патинкаҳошон бӯи безеб мекунад ку дезодорант для обув освежитель беҳад зурай дар патинка мешапи аҷоибот бӯи хушрӯ мекунад. Артикулаш 115-61. метавонед барои худтон фарзандотон шавҳаротон заказ кунед ё ин ки дар ватсапи ман бинависед сайда мая дар группаи клиентский чата добавить ку ягон гапи лишни зиёдӣ нест дар уҷа. Фақат оиди ҳамин маҳсулот чизои даркорӣ ҳамин гап мезанем. Так губка двухсторонный с антибактериальным эффектом. Артикулаш 910 так 075. ду тарафаҳай бактерия инам хали микроб да ина меистада амара тоза мекунад. И ҳамаш барои хидма инамиё ҳами чизое ки заказай сразу гуфтестам ки заказан. Так инаё ҳамаш барои хидма. Баъд боз яке аз новинкаҳо ирам якум бор ма дидестам ҳамроҳи шумо. И лист для очищения твёрдых повреждений. И масалан барои ина рӯи пол, кафел, плюнтус инам хали чизо да плюнтус гуфтестам. Плюнтус дар потолок мешаванд дар инами замин сахт чизое ки мақсад нами поли кӯхона чизое ки сахтан доғпоғай чиқа мега топ тозаи хушрӯ мекунад. Барои уборка будай обязательно истифода бурда результатша гап мезанам. Артикулаш 308-48. И новинкаи нав ҳамин каталоги буромад имрӯз числа медонед чандумай. Так имрӯз 24 сентябрай ки ман барои шумо видео кардестам рӯзи чоршанбеа имрӯз. Так инаи порошоко 5 наводителан бигем дар таркибаш доранд. Масалан аи дар стиральни машина вақте ки меандозӣ як бора и бу и доғ и ҳамача универсални бо як хушбӯи аҷоибот дорад. 800 граммай бигем ки
ҷавоби 3 кило обычный порошоки магазина метиянам порошококи знаменитиянку пештар моҳушмо меира барои порошоки Ariel Tide и 800 граммаш ҷавоби 3 килои анаму порошокора метия беҳад баракат няй нами я лошкача меандозӣ метуни 7-8-10 кило либоса бушӯй нами я лошкача достаточно 7 манна меандозиву ами я ложка достаточно бад пятноводителои знаменитики и хит продажай ира одамое ки корам намекунанд бесконечно ай сайти фабери худаш мехаранд аҷоибот айда просто вау ҳами асобина барои одамои кӯдакдор одамое ки чизи сафеда нағз мебинанд аҷоиботайда моментально доғ поғ ҳамаи чия меравонад аҷоиботай кадоме ки заказ кардан мехоҳӣ марҳамат муроҷиат кунен артикулуш сенаи халиян ям новинкаҳай ай компания фаберли гирам барои мӯи сарай ампула кондиционер либос восстановительный барои мӯи сарай ирам хулоса ия истифода бурда обязательно шумода результатча гап мезанам баъд барои туалет ма и ай ҳама мегем ки си дӯст медоштаи маштагия ки ман ҳами тозагии занака дар ҳами туалети ҳамом мебинам ҳами туалети ҳамоми занак тоза боша значит ҳамон занак табиатан худаш тозаҳай намедонам ман касал дорум чӣ дорум ҳами бовар кунен ҳар вақте ки ҳами туалет будро мефурам ки ҳами унитази хонаи занак хонаи одам ялт куна беҳад тозагиро дӯсти бад медорам ба тозагии хидма зинда меҳисобам ай ҳами мешапи и бӯи тозагӣ туалети ҳамом ҳама чира ма дар мебинам бо буша намеги аҷоибот будора беҳад бӯи хушрӯ дора боз начоки халял дора ки продукция маҳсулотое ки ҳами истифода шудагиа ҳалолай артикулуш 108.98 ай ҳами серия ма ҳама чиша дӯст медорам и барои посудашӯиша ҳамаи чишози се коробкаи ҳастша шаҳуӣ мекунам тамом дар инҷа ҳама порошоку инами посудашӯаку ҳами хелиян дига ягон чизи зиёдӣ нест чандтаи заказ кардагиам хулоса вот ҳама чизои дар кории зиндагӣ инам ёра мебинам хиёле мекунам ки дар хонам ҳамаи чӣ ҳастай бовар мекунен ҳамаи чӣ файзи баракатиш бахучай ба ғайри продукта ма дар хонам ҳичи намехарам ҳамаи ҳамиё аймузди меҳнати ман ба хонаи мара бепул медроянд занҳое ки просто тамошо мекунен то ҳол боварӣ надорен ҳами хелам агар ҳами характер бошатон боша боварӣ намекунен шумо на танҳо дар фаберлик дар ягон кор дар ҳақиқат кор дар даруни хонаай ман тамоман ягон ҷо намебурам ҳамаи видеоҳои марам кори маҳам бизнес маҳам ҳамааш дар инами даруни хона ба телефон инам хеле кор кардестам ҳози ӯ коробкаоша меёрам ҳоз як чиз зури дигара нишонтон бутиём ман анаи тамошобино медонен чиай так ин новинкаҳай нав буромадагия видеоша ма дар як параи экран мемонам тамошо кунен оли бо хидмат дар бораи ин видео мекунам асобина барои ҷойҳои мебелҳое ки намедрояку масалан тоза карда наметонем мо бори кайтаги шкаф болои шкаф параи шкаф анами хали ҷойҳода беҳад зури бада ин мақсад дар упаковка нигоҳ кунеда чихе майдаак меояд атак ҳуиш мекунӣ нигоҳ кунен чанқа мешавад чихе зурай аҷоибот борикакай и бигем ки инай хали ва як дора маҳкам мекунӣ так маҳкам мекунӣ и дароз мешавад бесконечно дароз мешавад нигоҳ кунен дарозиша ба чумки ҷоҳора мерава ба потолок чангои потолок дар тамоми ҷойҳои инами қаҳак борикакам инами қаборикакда медроя нигоҳ куненда борикиша ишкатия мешавад замена и снимат мешавад мегирӣ мешӯиша бо мекашӣ бо метавонӣ ки уборката давом додан гирӣ барои уборка аҷоибот бовар кунен оли ман видеош мекунам як хонама чанд пангоша бигирам уборка кунам ба шумо бинен аҷоибот ин мехай мекунӣ ҳамаи ҷо дар ин ранги мор барин медроя топ тоза карда мебурорам ирам ҳами каталог биромад ин каталоги мо 2 ҳафтинаҳай
اویلیکه که ما در 21 روز میگرفتیم این کارا در 14 روز میگیریم شه. ارتیکلش 910 532 خویشمندو دخترکایی که تو های زیر ننه میدونین обязательно заказ کن. انا که من دیم коробкой заказ میارم. انا ای دیم коробкам все в твоих руках. همین کلمه در کاری نیست، همه چی در دست خودتونه. все в твоих руках. یم همه چیزای در کاری خونه. این پاراشوکای امی پاراشوک سری گریندلی برای توالت چه تعریف کردم کو. انمی پاراشوک گریندلی باور میکنین ایدما پروستا گپ ندارم. این پاراشوک برای شخصانی که مثلا نازکن کو نازک، این برای کودکای نوارشجانی عصبی مقصد لباس هم خوشرو میکنه، هم تماما نه аллергия نه داغ لباس، همه طرفه. Стиральная биопорошок для белых и светлых тканей для стирки женской жесткой воды. حال میگن که سعید خانه نمیتونه. для стирки в жестких воде که معنیش همیه که стиральные машины که مثلا آوایی که هستن که стиральные машины را ویران میکنن، جزیر میکنن، خلور توب میکنن، همه را ملایم میکنن. стиральные машины شما را نگاه میدارن. ای ما 5 تا یا 4 تا заказ کردم. راستی میگم که یک خیلی خیمی заказ میکنم. ما در 1 2 ماه دارم даже بسای. این برای تازگی وانه، برای بگیم که بعضی داخوی که نمیروند که آیسته آیسته با وانه بیزه میشه که نمیشه. امی تازگی ووریم گنرال همه طرفه که کردی یکم شکایت نمیشه. ای وانه هاتون 321 امی وانه هم توالت هم خونه هم چند قیخشو نگاه کردیم که خشرو میسته. ای برای پسوده شوی. ارتیکلش 312 برای در تریزه و هم خیلی ها تیرماشته تا مینوس هوای پگوده شده نگفتم همه جوره یک گنرالنی اوبارکای تازه خشرو کنم. عجایبات تماما داخلش نمیمونه. ارتیکل 348 ای پاراشوکو بوده ایجارم بده. خلاصه همه ایو پفتور ده چیزی که در اوزا کاروب کم بود در ایم هوایه. партнёри компания чӣ заказ мекунад? ягон чизе ҳамҷа нодаркор боша бигӯен ки ҳой сайда дурӯғ мегӣ ту нодаркор бу чизое заказ кардагӣ. то 2 моҳ ҳама оизи чизое ки барои шустушӯ тозагӣ фаромӯш мекунам. бизнесма пеш бурдан мегирам хона при баракат. худо ба шукр алҳамдулилло. ин сеюм коробкам такҳуй мекунем. куҷода мондум қайчичама. ана шамҳуй кардам. инам хеме биёяда заказ. Заказа диден чи хеме биёя. Так. чекма ози нишон метиём. чекма дададам. нигоҳ кунем чанд қадар дар рӯзай. 23000 рубл. бовар мекунен? ана ин каталоги навмона тамошобино. беҳад ами компанияра кадом ҷиҳата дӯст медорам ки ами ҳар як каталог новинка мебирояда. ҳар як каталог мо метонем ки ба сари баланд бо дар бораи як чизе маълумотием видео кунем ки ҳаста ҳамон чиз. ия мо азобша намекашем, ия мо меҳнатша намекунем. ия ҳамаша компания худаш барои мо коргарош осон кардаги роҳи бизнеса. нигоҳ кунед чанд намудай ай ҳамаи ҳами да ҳами заказ ҳастай. ози нишон метисим тона ҳамаша. ана баъд тестировать мекунам. дарум худам макияж мекунам. чихе мешина. медонед тен ман намедонистам вақте ки ман аз визажисти хондум ҳар хел тенам да одам намешина. инами тенои оригинални фасон ва дар рӯи одам аҷоибот хушрӯ мешина. ай ҳама туши дӯст медоштаи ма анами тушай ҳамқад зурай ки 179 рублай. бинед чӣ харзонай. ҳамқад туши зуре ҳастай ки аҷоиботай. инаиам новинкаҳай. стойкая пудра михели дидагиен намерава дарутон намешве пудра шиштагиай дарутон аҷоиботай. ҳама чи айнаи помада заказ кардам. ҳам қамаҳ қулум шид. ҳозир нишонтон метим. иам новинкаҳай.
анаи помада пастяна айми мекунама. Ирам аҷоибот помадаи по цвети лавай. Удама багати нишон метия. Баъд падаркаи первишаги навичокодаи каталог яке аз ҳамин паччиҳое ки ҳам бефарагии таги чашма мегира, ҳам сиёҳии таи чашма мегира, ҳам таи чашма утюг мекуна. бовар мекунед дар таво ҳавора ки хушрӯяш мекуна ки результата то худтон накне набинед ба бовар намекунед. ана инҷа бошад анами ҳамаш теное ки ма заказ кардам. ҳози ҳама ина меёрама шумода ай видео нишон додам ку ҳамиёан. ҳози нишон метим то на подробности. Салфеткаҳои ҳамқа удобни хушрӯяки буошонам приятни. 50 та заказ кардагӣ будам. рости гап ҳамаш тамом шид. хидмам истифода мекунам. дар сумкаи кӯдакомам ҳастай. ҳама вақт ина бо заказ кардам. як дунёи дига заказ кардам. ай и салфеткако. Так. артикулша мегум то на аҷоибота. ин новинкаи каталоги гузашта баромадагӣ буд дар ширкати Faberlic. артикулш 3218. беҳад салфеткаи хушрӯяк удобни. ира барои мебелом заказ кардам. мебелои мара ба ҳар чӣ шакида намешавад. ами кадометон ки мебелои нав дорен, мебелои нами ҳозиразамонай, анами катишакен ҳам блеск метия, ҳам тамоми чиркша мегирада. масалан чиркое ки шумо намебинед, ин мегираша. аҷоибот салфетка для уборки эмблемаи халяль дорам. артикулш 30550. так баъд ай ё заказ кардам. и вообще бомба ҳай буш. бовар кунен аҷоибот зури бадай. ҳам дар либос мешина, ҳам дар хонара буш фаро мегира, ҳам бӯи духӣ, ҳама универсални. як сол аму либос буш намеравад. як сол масалан ҳози мо ҳама либосҳои баҳоринамона тобистонамона шуштем, барои соли оянда мондему, зимистонҳоро бировардем. зимистоне ки ма гузаштам ами катишушта будам, ҳамихел бӯи хушрӯ либосҳое бировардам. узанаке ки ёрдам мекунад иққа мега либосҳои ту сайда бӯи хушрӯ мекунанд. гуфтем ки одами коригари Faberlic бояд монанд боша. охи аҷоибот айда беҳади бад буш хушрӯя. ба ай 590 анаи суюн, серияи суюн. и универсальне. масалан агар ягон либосе ки шумо хоҳед даст кати шӯед, и кати метавонед шӯед, дастатона намезанада. и универсальне. беҳади бад маҳсулот ба таърифа ҳастай. ба барои дирини шкаф, ҳам барои худам, ҳам барои бачаҳом. вешилкача айда просто шумо мегиред, дар дирини шкафтон кашол мекунед. либосҳои шумо бӯи приятни када мезанад. масалан як шкафа ҳӯй мекунӣ ку бӯи приятни мезанада дар вешилкат. хел вообще аҷоибот бӯи хушрӯ. вообще суперски бӯ. бовар кунед як ҳодиса бӯи хушрӯ. артикулш 30283. ҳози ма бурда дар дирини фанеракам кашол мекунамша. бо чи айда иҷа духӣ заказ кардам. духӣ пуртужу. ай ҳама духии таърифии компанияи Faberlic и буш меиста. аҷоибот бӯи свежи хушрӯ метия. аҷоибот инаи духӣ якам беҳад хушрӯя. чӣ қадр ҳами туймон ай ҳами хариданд. ҳамада ҳами маъқул шид. баъд инаи духиёмам ҳамашама шумода нишон додагим. ҳози бо ай подставка ёрама ҳӯй намекунам. ай подставкаи духиём шумода ма ҳами духиёро ҳамаша нишон метим тона. так бода иҷа чи айда иҷа ма шампун заказ кардам. игела ина шампун. гел для душа шампун. и шампун ҳам серияи хушрӯи баде ҳаст ки муҳку ранги мехе шолк барин, ҳам блеск метия, ҳам ранги утик барин меге ки ҳавор кадагӣ бошӣ. артикулша гап мезанам. артикулш 183. балзамшам ҳастай. не ки балзамша ман ку редка истифода мебарам. ами шампуна ошиқ шидагим. инамишам аҷоибот шампунай. шампун рост волос барои мӯи сара дароз кардан. артикул 1770. ҳами мӯи сари ма дроз намешид. ҳами қати шуштам дроз шида. анаи барои почаи кафидагӣ. артикулш 1369. ирам новинкаи ма нав заказ кардам.
крем для ног ами почаи кафидагира бовар мекунед аҷоибот фоидаи зур мерасонад. ва иқа детский шампун гел для душа барои духтаракам заказ кардам. духтари ма чӣ қадar нозуки ба дахил мекунам, ҳамаи кӯдакон нозуканд. икати мешуви чашмаша намесӯзонад. ҳам бӯи детский хушруба, ҳам иёра ки мебинад духтарам можно купаться с клубничным шампунем мега ба духтари ма. бо и шампун балзам 2 в 1 ай 3 сола боло ҳастаи шампуну балзамое ки ай 0 боло айда мақсад ай 0 боло даи коробка ҳамиқа чиз хулоса дидена ана ҳозима духиёма шумода нишонтиям. инаҳа духиёи ма тамошобино бо бисёришта калидораи айнаи ҳозима заказ кардаги будам. и бӯи королева мекуна. инами тоҷайку ами квиншип тоҷайда инами тоҷ бӯи королевский духӣ аҷоибот бӯи хушрӯвай. баъд ай бисёр таъриф кардан ку гуфтум. даже айми витринамам харидиам бурдиан чи духи пуртужум да калидорай барои духидам пастаян намезанамша. ҳозивая мебарем да вешалкача кашол мекунем ба машмода нишон метиям. чизма биҷо шуд инаира мебарем ози кашолош мекунем. кӯдакои ма бозӣ доранд. калидори мара бинед. хонаи партнёри компанияра дидем. инаҳа аллакай мо зимниёмона бировардем. инамиҷода кашол мекунем. тамом. шкафа вақте ки мепӯшӣ бӯи хушрӯ мекуна. я оина надорум. инами каминус дорум ки ҳозирашта я оина надорум я оина гирифтан дар корай. ҳама чизаком инаму хелай ҳозирашта я оинаи фасони ба дилам мехоҳам бигирам. кӯдако бозӣ доранд овозашон биромадаистай. инаҳа духи таърифии байдам ду цветайку ай ҳами ҳар душам просто бомба. гап надорум, просто гап надорум. пуртужума куҷо мондиан кӯдаком намедонам бовар кунед. инаи духие ка пастаян на фотима да мезанам. чӣ қадar дӯст медора ҳамира. хиёл мекунам ки бӯи чиз мекуна. детские ки бад мекуна беҳад бӯи хушрӯ мекуна. инаиам пуртужӯя ирам бӯи ҳавая дора. беҳад бӯи хушрӯи бӯи свежи бӯи медонед як намуд борон мезана ку ба берун свежи мешава. бӯи фора май мефурад ки раҳ бигарди ку. анам хеле бо мекуна. инаи духи мустафоҳай ирам ай фаберликай бӯи спортивни мекунада. бӯи настоящий мужик мекуна. мустафо ай ҳами мезана. постоянно мустафо ай ҳами мезана. процесси кории ма тамошобино раҳмат ки то охири навор бо мо будед. раҳмате ки наворҳои мара тамошо мекунед. ана чизора тенора ма обязательно шумода видео мекунам вақте ки да худам мекунам. ҳози ихе шумо намефаҳменда ё ҳамаш тенан. иш пробники я духи нава заказ кардагим и барои миҷаву коша хушрӯ карданай. ёш ҳама тенан. обязательно ма и тенора макияж карда барои шумора вай мекунам, видео мекунам. худованд ҳар куҷое ки ҳастен сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳаққи ма дар намозотон дуо кунед. ман ҳамавақт дуогӯи шумо ҳастам. худованд дунёро тинҷиву амонӣ куна. мушкилиҳои ҳамамона кушода куна. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.